салом алейкум бародарон ва хуҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. чӣ ки аз номи видео ба шумо маълум аст, гап дар бораи Абдурозиқ ва як додараке ки ба мисли Абдурозиқ маҳорати хуб дорад. хостем дар борааш каме маълумот диҳем ва каме суҳбат кунем ва каме ҳамун додарро дастгирӣ кунем. яъне барои пешрафти кори мо чӣ кор мекунем? Якум дар видео лайк мемонем, видеоро дар имо, WhatsApp ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунем, то ин ки дигарро бубинаду ин додаракро дастгирӣ кунем. Тамошо мекунем чӣ гап рафтиса ва таланти додарро бубинем ки чӣ хел мехонад. Ин додар ягон камбудӣ надорад. Абдурозиқ, биен сар мекунем. муҳоҷирои муҳтарам, мо гапро бисёр дароз намекунем, бисёр таъриф намекунем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, видеоро пауза карда ҳамин рақамҳоро сахранид кунед. вақте ки шумо граница, яъне худат ки маро тамошо кардести, граница раҳки ин бародар шуморо аз ҷои зистатон гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда мерасонад. мо таъриф намекунем, таърифа бояд шумо кунед. яъне ки ҳамин мошиное ки дар рӯи экран мебинед, ана ҳамин мошино қати бароҳат мерен, дорои вайфай, истироҳат, чақчақи гарм, яъне зиқ намешен. номерро сахранӣ мекунед ва рафта омада боз ба мо раҳмат мегӯед. боқӣ сарбаланд хонавобод бошед. ҳатман рақамҳоро сахранӣ кунед. акамон ҳамеша дар хизматонай. ягон проблема шид, бо омада муроҷиат мекунем. зинда бошед. хуш, дӯстони азиз, ростӣ дар наворҳо як навори пайдо кардам ки яъне дар ҳақиқат таланти хуб дорад ин додар, дар ҳақиқат овози хуб дорад ва шеърҳояш аз хурдӣ чӣ кор кардастай, яъне ба маънияй. гапро ман бисёр дароз намекунам, чунки таланта худтон мебинед, видеошам ҳам мемонам. яъне камтар дар борааш не ки маълумот метем. додаракмон рости гап дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх зади сафтам ки яке ҳамун додара дидам ва гӯш кардам. гуфтам ки ин додарро бояд дастгирӣ кунем. яъне ки Абдурозиқа ки чӣ хел мисол дастгирӣ кардем, биен якҷоя ин додара дастгирӣ кунем шумо. талантиш беҳтаринай ва ҳар суханое ки дар ҳамун шеърш мега ба худаш мазмун дорад. ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки кадоме ки адреси ҳамин додара бидона, рӯи экран дар номерои ман мебироя, ҳатман нависед ки аз ки ҷояй чӣ хел ёвем ва чӣ хел пеш равем. ва мо мехоҳем ки ҳамин додара чӣ кор кунем? дастгирӣ кунем ба мисли Абдурозиқ. рости гап бисёр таланти хуб дорад ва бисёр суханои нек дорад дар ҳамин шеърш. якум барои модар хондагиай. мемонам, ози тамошо мекунем, баъдан бо гап мезанем. вазанду зане ба ҷои модар нашавад, сад хешу табор ба ӯ баробар нашавад. хушкида ҷигар ба ғайри ӯ тар нашавад. ман садқаи пичаи сафедат очам. суханака ширинат рӯяки маҳҷа бинад. суханака ширинат рӯяки маҳҷа бинад. дар ёдам мондаёча, дар ёдам мондаёча. киртаи чакани барад, даккаи тори сарад. киртаи чакани барад, даккаи тори сарад. арғиштакай зақоварад, шӯхиҳой хандоварад. дар ёдам мондаёча, дар ёдам мондаёча. дар тавақ шакаровад, фатиру нонавад. дар тавақ шакаровад, фатиру нонавад. нашоиста дуғовад, чангави қурутавад. нашоиста дуғовад, чангави қурутавад. дар ёдам мондаёча, дар ёдам мондаёча. шишанакай таги севад, шири қаймоқи дагад. шишанакай таги севад, шири қаймоқи дагад. тухкашакай базебад, хаткашакай чақ дагад. дар ёдам мондаёча, дар ёдам мондаёча. дар ёдам мондаёча, дар ёдам мондаёча. дар ёдам мондаёча, дар ёдам мондаёча.
ҳамватанони азиз, ногуфта намонад ки дар канале конкурс рафта истодааст ва номи канал бошад Тиҷорат Тиҷи. Ссилкаш дар таги ана ҳамин видео аст. Ҳатман видеоро пауза кунед, дар канал обуна шавед ва аз шоҳҷоизаҳо истифода баред, яъне шумо соҳиби шоҳҷоиза шавед. Ссилкаш таги ҳамин видеода ҳозир дар омада обуна шавед. Баъдан видеоро бо тамошо мекунем. Датава шакароват, фатиру нонават. Датава шакароват, фатиру нонават. Нашо иса дуғават, чангави қурутават. Нашо иса дуғават, чангави қурутават. Дарадамон даёча, дарьядамон даёча. Шишанакай таги севат, шири қаймоқи дагат. Шишанакай таги севат, шири қаймоқи дагат. Тухкашакай базебат, хаткашакай чақ дагат. Дарьядамон даёча, дарьядамон даёча. Дарьядамон даёча, дарьядамон даёча. Дарьядамон даёча, дарьядамон даёча. дӯстони азиз, чӣ хеле ки тамошо кардед, таланти додаро дидед, хитон шоҳӣ чиден ва ман мехоҳам ки ҳамин додаро дастгирӣ кунам. Мехоҳам ки ҳамин додаро ба мисли Абдурозиқ чикор кунам, дастгирӣ кунам. Яъне як нафар бояд сабаб мешавад дар кори ҳар як кас. Ва ман хостам ки ҳамин додаро ман дастгирӣ кунам. Танҳо ман не, шумо дастгирӣ мекунед, яъне шумо адресашонро пайдо мекунем, ҳатман пеш мерем, мебинем ва дастгириш мекунем. Худо хоҳад, не ки аз шумо эҳтиромона хоҳиш мешавад ки чӣ қадар тезтар шавад хубай, барое ки ман сафар ба хориҷа дорам. Ба ҳамин хотир мехоҳам ки пешай рафтан бирам додаро хабар гирам, бибинам ва талантша барои шумо ай пеш нишон диҳам. ҳамин гап гуфтанӣ доштам. Зиндаву саломат бошен. Рақами ма дар рӯи экран мебурояд, сахранӣ кунен ва кадоме ки медона адресашам пирра, мо ҳатман рафтан мебинем. Зиндаву саломат бошед. То видеои анда худованд нигоҳбонтон бошад. Не ки видеоро ҳамаи ҷода чикор мекунем, паҳн мекунем ки дигарҳо бибинанд, то ин ки адресша биёбем. Саломат бошед. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.